мана хайпам як ҷову макон дора баъд хайпам хайп гуфтани охир нахо хайпа дар дурини хайп ридем грубо говоря ами хайпа шумо грезон шудага охир хайпа як хеле мекаран ки номи семья намерасидан зан намерасидан оча намерасидан хайп як ина блогерора бин чи хели хайп мемеран як чапранг мекунан ё ки хатоги ай хели як корое мекунан ки хайп дастoi на хоб ба ҳамин дараҷара хайп шава ки дига одама паси панҷара барешино не ё ки ягон туша зане куше нахоҳам хели хайп куне бародаро хайп неста ин кор як чизе ҳаста ки просто ҳамин бадбахти ҳаром просто ман ҳамин нигоҳш кардам слишком ҳаромхӯр гуфтестай слишком гапҳои сахт зеста ман намехостам таҳқир кунам ман намехостам ягон дашнош кунам пага ман ҳамин хел видеоша мемонам ку дар видеош ҷавоб метавам хеле видеошда просто е бача мардбача тани мардбачаи ту биё айма у қадар чӣ дорӣ биё ай пешина гап занем охӣ